کسایی خوبی همین ما аэропорти Внук آمده و پاسپورت ویدرون خیلی بچه‌ها را واسطه انا پاسپورت ما رو گرفتم پروژه کردن تلفن و ایسوسو آبشی میاره سیاسی چیل کسا گردوندم پاسپورتوی که ای تاجیکستان آمده پیچتی بالای تاجیکستان انوری ود نویستم یخش هیچ ننویستیم انا امیر تاجیکستان پروژه کردیم اکسرازا خوبی نشانو دسته امیر تاجیکستان رو ایمان میکنن میریم ای اصوبیم حجتون اگه مشکلی داشته باشه گرین سرگذرانده میتونی یا نه اکجا салом алейкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. бояд дорам ки ҳама каса созин хубен ва ногуфтанам она ки бародаро чихеле ки бародар қайд кард ай ҳама яъне мушкили зиёдтар мешавад дар аэропорти Внуково. яъне шумо визитотон шудааст, маҳкам аст ва бисёртар проверка мекунанд ва бисёри шаҳрвандои Тоҷикистона яъне гардондастанд дар аэропорти яъне Внуково ва аэропорти Шереметово ҳамин хелай бародаро нафарое ки аэропорти Шереметово сафар мекунад бидан бачае ки ҳамаи галасавоёро ман намемонам но дар асл аз аэропорти Шереметово ҳамихе гардондам ва баъзеҳо гуфтанд ки моро гуфтанд ки ба дигар аэропортҳо биен шояд мушкилӣ нашавад ки шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон яъне билет харидорӣ мекунанд вақте ки аз федератсия яъне аз ҷумҳурии Тоҷикистон харидорӣ мекунанд билет мебиёянд ба Федератсия Россия ва дигар билетҳои ӯ возврат надора вақте ки дохили Россия намемонандшон ки гузаранд дохил шаванд ва мегардонандшон обратно гашта мераванд ва билетҳои ӯ возврат надора айнан баъзеҳо қарз мекунанд ки то ки биёянд кору фаъолият кунанд баъзеҳоро авиакассаҳоро хабардор мекунанд шояд аэропортам гап занад ки наравен но мардуми мо чӣ кор мекунанд то ки кор кунам зиндагима пеш барам гуфта қарз қабула мекунад рисковат карда мебиёяд ва айнан ба ин мушкилиёт дучор мешаванд. хулос бародарои азиз дастгириҳо бениҳоят систай дастгирӣ кунед классҳоятонро дариқ надоранд падилитсия кунед то ки дигаронам хабардор бошад ва ногуфтанам оно ки ҳама аэропорти ором болимени и аэропорти Жуковскай зиёди нафароеро ки мо навистем билетҳошона яъне аз Тоҷикистон аз Душанбе сафар кардан нафарое ки яъне ай 3 моҳ зиёд рафта истодагӣ буданд дар Тоҷикистон омаданд яъне нафарое ки документ кардагӣ буданд ё ин ки омадагӣ буданд документ накардагио гости яъне частни дохил шуда буданд ва пас аз 3 моҳ гаштан рафтанд ба хонаҳошон ва омадан гузаштанд айнан нафарое ки шумо аз Федератсия Россия сафар мекунед ба Тоҷикистон вақте ки шумо работа задагин кору фаъолият кардагин документ карден накарден шумо бояд дар Тоҷикистон 3 моҳу 10 рӯз 3 моҳ 11 рӯз бояд бестен официали ба қонуни Федератсия Россия то ки дар база даниёи шумо бироям ва вақте ки шумо ягон нарушенӣ кардагӣ нестен ягон қонуншиканӣ кардагӣ нестен ҳеҷ гапе надорад ки шумо документ кардагӣ биден накарда буден ё шумо қонуншиканӣ кардагӣ набуден ягон яъне штрафҳои шумо намебирояд то вақте ки шумо боз сафар мекунед дар ин ҳолат шуморо савол метавонанд телефонҳои шуморо проверка мекунанд яъне чизои ғайри инсонии шумо тамошо накарда бошед педофилия медофилия дар ин ҳолат шумо метавонед ки озод дохили Федератсия Россия шавед ва хулос айнан нафарое ки шумо кору фаъолият пайдо мекунед дар Тоҷикистон беҳтарин ай ки дар назди зану фарзанд падару модар кор кунед ин хуб аст но нафарое ки кору фаъолият пайдо намекунед яъне кори худтона дар Тоҷикистон ва мехоҳед ки яъне сафар кунед ба Федератсия Россия дар инҷа мисол чандин сол кор кардагин ҷои кори худтона доред ҳатман хабардор бошед ки шумо бояд 3 моҳ дар Тоҷикистон бестем бародаро яъне 3 моҳу 10 3 моҳ 11 рӯз бестем ва нафарое ки визитои шумо маҳкама муроҷиат мекунед ки моро гузаронда метавонед не бародаро на ба автобус на ба мошини сабукрав на ба самолёт мо шуморо намегузаронем ва бениҳоят зиёди вақте ки ман рақамҳоро дар болои экран мемонам бисёриҳо мегиранд занг мезананд беҳуда яъне вақти худшона сафар карданӣ нестай билетам хариданӣ нестем бародаро беҳуда занг назанем барое ки бениҳоят зиёди инсонҳоеро ман дар комментариҳо аҳамият додам менависанд ки телефонша ҷавоб наметиҳа номероро мемонанд баъд ҷавоб наметиҳанд мо айнан дар кассаем автовокзали Котельникида кассаи Ройгон Авиа ҳастай яъне кушодай аз соати 9 саҳар то соати 6-7 бегонӣ ва рӯзое ки сешанбе ҷумъа реси автобус мешавад то соатҳои 11-12 шабам ҳамин ҷада ҳастем
метавонед ки озод нафарое ки зангҳои телефонӣ хитонда ҷавоб намегирен, ай шумо узрпурсӣ мекунем, бахшиш мепурсем ва шумо вақте ки занг мезанед ман ҷавоб додаро метавонам. шумо метавонед ки озод яъне биёед ба кассара. ман дар ҳамин ҷоям чӣ саволе ки дорем метавонед саволотро битед. вақте ки мехоҳед нархи билета бифаҳмед, фақат аз куҷо ба куҷо, аз кадом аэропорт ба кадом аэропорт ва аз кадом шаҳр ба кадом шаҳр шумо мехоҳед яъне парвоз кунед ва числаша. ҳамун рӯзе ки шумо мехоҳед сафар кунед, ҳамун рӯза ман ҳамада ҷавоб метавонам. вано гуфта намонад ки рейсҳои автобус дар ана ҳамин қиматӣ, яъне чиптаи ҳавопаймо бениҳоят қиматшидагианд ва бисёриҳо надоранд шароите ки чиптаи ҳавопаймо харидорӣ кунанд. ва нафароне ки шумо шароит доред, соҳибкорен, яъне пачка маблағҳо доред, шумо менависед ки автобус қати азоб мекашед. бале, автобус қати азоб мекашед. автобус азоби худша дорад. ба ҳамин хотир 5000 то Ташкента ва 7000 то Хуҷанда кардем. ва рейсое мешавад ки то граница Регарам мешавад, аз сабабе ки прямои рейсо, яъне автобусҳои Тоҷикистон мебиёянд ва бисёртар автобусҳои Тоҷикистона дар граница манъ мекунанд. на кам аз 1 сутка 2 сутка манъ мекунанд. ба ҳамин хотир яъне автобусҳои Устранс қати ҳамкорӣ дорем ва шумо метавонед ки то Ташкента сафар кунед. омада чиптаи худтона харидорӣ кунед. хабардор бошед, дастгирӣ кунед, класс монед, поделиться кунед, то ки мардум хабардор бошад. бисёриҳо яъне касара намедонанд, мебиёянд ба телефонҳо ай ҳар ҷо мисол харидорӣ мекунанд ба нархҳои ҳархела. баъд касса мебиёянд ва мегӯянд фалонӣ да ин қасм додум, фалонӣ ин қасм мана гуфта ки. ба ҳамин хотир бародарои азиз, вақте касса мебиёед нархи муайянае 7000 то Хуҷанда мешавад пересадка аз Ташкент ва то Ташкента 5000 рубл. ин ҳамун нафарое ки хоҳишманданд, яъне хоҳишмандое ҳастанд ки сафар мехоҳанд сафар кунанд, ҳамун нафарода яъне пешниҳод мекунем. ва нафарое ки шумо ягон каса мо маҷбур намекунем, ягон каса маҷбурӣ свор накардем ё ки ба ҳилаву найранг свор накардем, ҳамара пешакӣ гап мезанем, условиҳоша то гиҷора чандқа багаж бигирем. дар мошини сабукрав 15 то 20 килора багажай, дар автобус аз 15 то 25 килора ройгонай ва ручнои худтона метавонед гиред, ай 3 то 5 килора хо дар такси боша, хо дар автобус боша. ана мисол буғча мегирем, баъд мебинем хитонда мушкил мешавад, ҷона мешавад, хитон мисол ба ҳазур сафар намекунед. ба ҳамин хотир кӯшиш кунед ки ҳамун чизе ки шумо ҳаминҷа мехаред дар Тоҷикистон ҳам ба нархи дастрас метавонед ки харидорӣ кунед аз Тоҷикистон. вано гуфта намонад ки бародарои азиз, ҳар ҳафта рӯзои сешанбе ҷумъа рейс мешавад аз автовокзали Котелники. шумо метавонед ки биен озод аз касса харидорӣ кунед, ё ин ки рақамҳое ки болои экранда мемонад, ин рақамҳои официални кассае. метавонед ки аз раҳи дур, яъне расходи зиёдӣ накунед. мисли рейси пештара мебиёед, талпа коридор да беҷо мемонед, ҳамун рӯзи рейс мешавад, баъд талпа якҷои шумо пайдо мешавед. ба боварӣ комил шумо метавонед ки харидорӣ кунед бародаро, барое ки мебиёед бо мана мебинед дар ҳамин касса. ва дигарода ман тавсия наметавонам, ба хотире ки вақте ки шумо намебинед, ҳамон одама намешиносед, ба ин ман ҷавобгарӣ намегирам. ҳамаи условиҳоро шуморо мефаҳмонам. пересадкаша пересадка, прямоиша прямой, багажош чанд килоай, чӣ хелай, бедокументҳо ай 3 то 5000 расход мекунед. умуман иҷозат надода будам барои бедокументҳоро билет навистан, но мо кӯшиши ғайрат кардем ки яъне шуморам сафар кунед. но ай тарафи шумо дастгириҳо каме яъне сиз шидагиай, но боварӣ дорам ки шумо дастгирӣ мекунед, то ки ана мо мардуме ки яъне дар ҳақиқат шароит надоранд, ҳамон нафарро яъне ба нархи дастрас яъне сафар кунанд. бисёри нафарое ҳастанд ки дар ҳақиқат беҷои кор мондагианд, документшон намекунанд, ай квартираҳо сиршон кардагианд, но ки намедонанд ки ҷо бираванд, намедонанд ки дар ки ҷое. айнан гап занед, нишон битен, роӣ кунед, бибинанд видеора ва биёянд аз касса харидорӣ кунанд. нараванд ягон ҷои дига 10 000 15 000 шона нагирану озод биям ба кассара ай касса харидорӣ билет кунанд.